Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳама касро умедвор ҳастем ки хуб ҳастем. Барои мардуми тоҷика фреб кардан ҳамагӣ 3-4 қадам. Ҳаминро ки иҷро кардӣ, ҳатман мардуми тоҷика 50%-ша фреб мекунӣ. Масалан, чӣ кор кардан дар кор? Рафтан дар кор Дубай, 3-4 сурат гирифта мондан дар кор. Баъдаш ҳаҷ рафтан дар кор. Обязательно хонаи худоро зиёрат кардан дар кор. Ба мақсади мардума фреб кардан ягон сурат мегирӣ дар ҳамун фони Макка. Баъд ягон мошина аренда мегирӣ. Дар Москва Исусу газ метӣ. Ягон кас мегӯ сиёмкат мекунад, дрифт мекунӣ иқа. Ай дуруни мошини штагӣ я даст дар рул, я дасти дигар дар телефон. Трассада меҷиқӣ, скоростта нишон метӣ. Чӣ хел ту кайф карда зиндагӣ кардасти? Чӣ хел ту роҳат карда зиндагӣ кардасти? Ҳаминро нишон метӣ. Бо барое ки бифаҳманд ки ту бачаҳои хуби мусалмонӣ, ҳамун суратҳои дар Макка гирифтагиро ҳар рӯз сторис мекунӣ. Обязательно рӯзои ҷумъа масҷид меравӣ. Вақти азонгӯӣ шуд, сразу ту телефонро меравӣ, сиёмкаро сар мекунӣ. Вақти азон обязательно азони ҷумъаро ҳар ҷумъа сиёмка мекунӣ, сторис мекунӣ, ё ин ки дар публикатсият мемонӣ. Бахай байни ҳафтада ягон бор ҳамун ҷойнамоз партофта намоз мехонӣ, ягон одамам мегӯй ки обязательно суратат бигира, ё ин ки ҳамун намозхонита якон чанд сония сиёмка куна ки ҳам ту боӣ, ҳам ту худотарсӣ ва сар мекунӣ курса. Худ агар курси семечка хӯрӣ бугӯ, чӣ хел правилно семечкаро хӯрдан дар корае ки пулдор шавӣ. Ман ҳам хали кардастам мегӯй. Ҳамун сторисҳоро мемониву дигар мошинои қимат ҳар рӯз аренда гирифта я намуди навша дрифт мекуниву газ метиву дигар тамом. Курса мемони нархша 50,000 рублей. Дар кор шава агар бугӯи Доғистон биём, Доғистон меравам айқафот. Ростига ман ҳамин коро монда шудагӣ будам. Пешвақт прорабо фреб мекардан, тоҷикоро пӯшон намедодан, регистратсияҳои фальшивӣ мекардан. Айдуми ҳамёҳо гаштем, задем, чандтош қати ҷанҷолу разбору ҳақоратшапиву хая хелош пулои бачаҳоро гардондан. Ай ҳамин чизо монда шудем. Гуфтем мардум хай хела дид литсои ҳаромхӯрора, фаҳмид ки бояд осторожно боша одам. Басш кардем ин намуди видеоҳоро, гузаштем дар як камта видеоҳои хеле прилични, камтар видеоҳои созтар, масалан гузарондани тренинг бо вохӯрии соҳибкорони тоҷик, марҳамат бачаҳо биёед, мегуфтем хай ҳунари бачаҳое ки соҳибкоранд онҷа гап мезананд, ҳунари вояро шумо бинен, ёд гирен. Меомаданд машалло 300 нафар, 200 нафар тренингҳое ки мо мегузаронем меоянд. Ҳафтумша гузарондем хато накунам агар. Курси Wildberries сар додем, мардума Wildberries омӯзондем. 400 нафар зиёд шогирд дарс додем. Ин потоки чорум мон дар Telegram канал рафтеста ҳозирам беплай 7400 нафар одновременно дар ҳамун Telegram канал дарси Wildberries бепул ёд гирифтесиян. Ҳамин корро кардастем, лекин всё равно ҳамин мардум дига чӣ муроҷиат мекунанд. Акай ҳаромхӯр моро фреб кард, акай видеош кун ҳамин ҳаромхӯра моро фреб кард. На ки ҳамин шикоятҳо бисёри баъд айном як доғистонӣ шуд, Рустам ном дорам. Баъд як рӯз дар Instagram сторис кардем, гуфтем ки шикора сар кунем. Мо ковбой нестем, шикорчиам нестем, ба ҳар ҳол шӯхӣ карда нависем ки падеришка бисёри баъд шуд, ака биё сарш ку ба худо дер шид, ҳамаро фреб кардан, ҳамин хели гапҳо. Баъд гирифтем Рустами Доғистониро видео кардем. Видеош кардем, шикоятҳои видео ай пеши худ мехоҳ ма гап застам ки хали гап задан не. Видеое ки ман кардам ҳама ай скриншоти экран буда, шикояти мардум буд. Вая моро сразу заблокировать кард. Видео дигар ҳамин тоҷикҳо видеои маро дар вай партофтестанд. Вай ҳамин чизе ки ман нақл кардам ҳамин корро кардагиай. Мошинои ҳамин қимат қати дрифт мекунам, тов мета, исрол мета, усрол мета, войма мекунам. Ҳамин чандта блоггерои худмон вай рекламаш кардан. Ман мега шуморо товарка ёд метим, яъне ки бор задана, бор фурӯхтана, яъне намега аниқ чӣ бора. Мардум хаёл мекунанд ки вай ягон товарка скитая что ли, ҳамин ягон бор задан, авитода кор кардан, ҳамин хели. Условияш ҳам меяд ки 38,000 рублей курсай, 12,000 проживание дар Доғистон. Ай ҳаминҷа билет мегирӣ мепарӣ меравӣ. Ягон 200 нафар зиёд тоҷикҳои мо рафтанд. Ҳамаш фреб хӯрданд. Яда тоҷик ҳамунҷа ҳастай, мегӯянд ки во соз кор кардасиян. Уҷа мерай, ай рӯзи якум сар мешава, камтар мотиватсият метиҳанд. Охир мотиватсия додан намешавад. Беғарз ай мотиватсия одам бояд инструмент дошта боша барои дар зиндагӣ пул кор кардан. Инструмент яъне ки чёткое направление, чёткое понимание ҳамун корша, камтар знание, як камтарак дар бораи ҳамун кор таҷриба, ки ба вай сар бутӣ барои кор кунад. Агар не мотиватсия қатӣ додан,
ами як русо гап доран меган ки хара мега мотивация меши, просто в итоге получается мотивированный осёл. Фарқиш чӣ? Мотиватсияш мети без знани бе ҳичи мепара инҷа мерава Доғистон билет мегира 50,000 метия рӯзи якум мешина ту гуфтеси мега қарсак мезананд ага пои ҳам Рустами Доғистонӣ мекунанд ҳама каса ранги зомби пагаҳ мебуроя ҳамаша мега кори мо амирӯз сар шид мега штоби миллионер шавем штоби пулдор бизнесмен шавем чизе ки мо бугун гапи мара мегирем мега ҳамаш мегирем хорошо давай капуст бугу ман мефурӯшем иҷа имзо кунед ҳама имзо мекунанд якта конструктора чӣ меганаш короче якта роҳбалад хулоса ин гап тоҷики хати 3-4 новичока мегирад дар кӯчаҳо мебуранд да плошади там рынок бозор намедонам ягон торгови центро ҳаминҷо саршон метиҳанд сар мешаванд мегӯянд нигоҳ кун ма чӣ хел кор мекунам мега инструктор ма чӣ хел кор мекунам ту ёд гир инструктор мерава пеши ҳамаи одамо духира фурӯхтанашро сар мекунад короче хелияи нотаи баландаш намеча моцартаиш мортал комбатаиш короче линкин паркай ами дига ами музикара мезани дар пеши перфоратор меси воздух айқафот мебуроя айсберг мешава ях меша короче ами ҳамсояҳо дар ту привикат мекунанд ту наёи хонат гирья мекунанд и духира бизани хонат бидурои стиральной машинат слезах убегает из дома короче ами бояд рута сиёҳ кунӣ рутаи кун сиёҳ кунӣ бояд фреб кунӣ духира буфурӯшӣ духи 200 рублара бояд то 1000 рубл буфурӯшӣ ира ҳар кас наметавона карда як димиш битона ҳам бачаҳое ҳастанд ки охи бизнесшон ягон кроссовки через авито через вконтакте мефурӯхтанд ая ҳамунҷа нормально сум кор мекарданд чем духи фурӯшира воҳимаҳои рустама бовар карда пайра Доғистон рафтан ягон тим кор накарданд охи дидан гуфтанд кори хумон 100 барои созтар буд бачаҳо ай ҷои кор уволид кардан хистан рафтан одамон қарз гирифтан хистан рафтан ай кор уволидшидагиро нимша абардан да кор нагирифтан дига нафарҳое ҳастанд ки ай Тоҷикистон якум бор ҳаётшуда Россия омадестай барои бизнесмен шавам гуфта пул қарз карда билет гирифта омадай бояд барава курси Рустама бухона фреб хӯрдан хулоса итоқда ҳама фреб хӯрдае мо видео кардем 1 тане 2 тане 3 тане 4 тане фақат дар Инстаграм рости гап бачаҳои хумон паддержка накарданд яду бардораи блогер мона ки дастгирӣ кардан вода ҳазор раҳмат мегӯм лекин в основном блогерои калон ҳастанд ки талхакафанд ё ин ки ему не до этого моя хата с краю мегӯям ку ам хали короче ёрдам накард ҳичка хорошо что алҳамдулилла пайдо шудан бачаҳо ай Доғистон имамат Дагестан нависондаги аз сайт вай бухай сетаи дига ай Кавказ ҳамвоам фреб хӯрдаги будиян ягон ёри рафиқи шиносошон ба хотири ман не ба хотири тоҷикон не воам фреб хӯрдаги будиян хай мо 4-5 кас шудем дига тапит кардан гирифтем дар Инстаграм шумиха хест баъд ами дина рафтам разбираться кардан шариатский суда бой дод Рустам вай мегуфт кори ман всё халяльный бизнес у меня короче шариатский всё по шариату хали мардум бовар мекарданд мерафтанд бо ам чизе ки ам барои курса дар мардуми тоҷик мо фурӯхтам бояд любое время бугӯй ки ами ассалому алайкум ва раҳматуллаҳи ва баракату бугӯйда бояд машааллаҳ алҳамдулиллаҳ бисмиллаҳ ҳамин калимаҳои номи аллоҳро мегирен шармандаҳо рӯзи қиёмат ҷавоб мегиҳен баъде ки ҳамин темада ма камтар хали вникат кардем дуромадем дига ма дар силка мепартоянд медурам и питупи биржа фурӯширо мебинӣ и трейдероро мебинӣ дига и тоҷикон нимуш миллиардер шидаги билям миллиардери на воздух ягонш реалӣ нестанд ҳамин курс мефурӯхта будиян питупи арбитраж баъд нашид гуфтум ман ҳамия видео кунам хулоса Рустама хай бозиш клет шид рафтан школаша клет кардан дина ва ваъда кард ки кадоме ки имзо кардагӣ нестай дар шартномаи ма пулша вар мегардонам
кадоми имзо кардагию омадагии рӯзи якум кор маъқул шидагӣ неста мерем шариатский суд решение мебароранд ки ман прав бошам ман прав неправ бошам пулта мегардонам метим хулосаи гап ҳами хеле масъала чашмо маҳкам шудеста ман шаб то сара хоб набудам кор кардестам мо кор мекунем мо меҳнат мекунем хали лёгкие деньги намеёбем бачаҳо мо ҳамиша то саҳар бораи автоматизатсияи ҳамин инстаграм менависам сари вақт ҷо буда наметавонам ба наздикӣ мебурам мебинем ҳамира автоматизатсияи бизнесо муваззи коромона кардестем. дӯстои азиз ира як тарафа мекардем як хабари хуш дорам барои шумо ман хабари хуш ҳамияе ки мо клуби бизнесменҳои тоҷика кушодем ҳар нафаре ки мехоҳад дар клуби мо обуна мешавад ҳар нафаре ки мехоҳад дар клуб бизнесменҳо аз тамоми дунё чи шаурмист чи намедонам дар садовод лублино южные ворота куҷое ки савдо мекунӣ чи савдо мекунӣ фарқ надорад хай главное ҳаром набошад таксопарк дорӣ намедонам парник дорӣ ту ягон ферма дорӣ ту ягон дропшип ягон намуд бизнесо мекунӣ чи ту дизайнери ту ҳамин намедонам программисти фарқ надорад дар ҳамон группаи мо ҳама фақат бизнесменҳо ҷамъ шудагианд мо ҳамроҳи онҳо камкам вохӯриҳо мекунем ба наздикӣ видеои нав мебарояд ки мо чӣ хел қати бизнесменҳо рафта шишта як фазоеро месозем ки дар онҷа бачаҳое ки якдигарашро дар ҳаёт дидагӣ нестанд якум бор мебинанд гапошон туғрӣ мегирад партнёр мешаванд иш қати ҳамкорӣ мекунад иша ёрдам мекунад хулосаи гап ҳамин хел клуба мо сохтем ссилкаш дар описанияи видео ҳастай метавонед даромада обуна шавед ва видеое ки мо рафта дар горно алтайск давоми 7 рӯз мо дар онҷа сайр саёҳат кардем тамошо кардем бачаҳо хай бисёр корҳои бозиҳои командни буд гузарондем бачаҳо фаҳмиданд ки команда чияй одиночка чияй видеоро ба наздикӣ мепартом худо хоҳад ҳаматон мебинед дӯстони азиз ҳамин монтажи рафтеса ягон рӯз пас мемонам шаб дӯстони азиз илтимос мекунам ай ҳаматон эҳтиёт шавед вақте курса мебинен охи 100 000 рублей спурдагие яхело 100 000 рублей охи да мебахшед на ки ҳамин гап ман нагум намешавад чунки ростая ҳамин гап охи дар хонаи яхелуш нестая нони хӯрданӣ яхелуш гудакош гира кардеса ки мактаб либоси мактаби ман харидам сентябр шида ин октябр мешаи рӯз бага роҳӣ кардагӣ нестай лекин ай куҷо қарз карда бурда 100 000 50 000 расход карда питупи дарс метиҳану оз як тоҷики хумон ҳам ҳастай расследование рафтестай наздик бошад видео дар бораи ӯ ҳам ҳастай ай болои вам як 50 та зиёд шикоятай чекош қати доказательствош қати ҳамиқа нависондагиам чӣ гап шид чӣ кор шид чӣ хемора чорнес бо ҳам пул мегиранд бо ҳам ду каймани давони гап мезанӣ чорнет мекунанд вообще дунё бедарвоза кам хали король полностью и хали гап нестай мара ягон чиз ё зарар намерасам ё мара дар 100 сол фреб карда наметавонам лекин ма бугум ки мара фреб намекунад дига ма бепарво наметавонам мехали карда ма ҳамин соли 2016-17 ҳамин канала кушодагим фақат дар бораи муҳоҷиро фикр мекунем чӣ чизи полезни бутем ягон бор мо ягон пранк сёмка накардем ягон бор ягон консерт ташкил накардем барои шумо ягон бор ма ягон каса хеле ягон роҳи фреб тира накардам набурдам ша барои ҳамин хотир ма ҳамин одаме ҳастам ки фикри дутарафаро мекунам ҳатман обязательно фикри шумо ҳам мекунам видеое ки моли кардесам ман ягон зарар намерасад фребгӯ лекин ҳамин дил тоқат намекунад ки ман ҳамин видеоро накунам нахезам гап назанам вақте мардум муроҷиат мекунад намешавад ки ман рӯи дуздо рӯи ҳаромхӯро нишон натиҳам ҳарчанд ки ма уже як тема қариби 1 сол шуда биромада будам ма қапои бизнесу командаву ҳамин қати бизнесменҳо ҷамъ мешем бораи бизнесҳои воёра мебинем гапу кор планҳо тамоман дигарай нофисиора авно хун ҳамин чиз да меҷӯша бо ма фисиора бармегардам ё бо ба ҳамин мавзӯъ қати вақте мардум муроҷиат мекунанд дӯстои азиз эҳтиёт шавед як нафаре ки дар инстаграм видеои мо хай 80 000 просмотр халиги мегирифт на ки вай автори инстаграм ай ма хостам дар ҳамин ҷамъонам бибинен дӯстои азиз бибинен фреб нахӯрен худованд нигаҳбонатон бошад дар клуби бизнесменҳои тоҷик ҳатман обуна шавед дӯстои азиз ва беҳтарин пешравиҳои мардуми тоҷика дар Россия дар рӯзҳои наздик дар солҳои наздик мебинем иншалло мо як клубе кардесем ки ҳамин бизнесмен меояд медроя ҳамин кругом полностью поддержка аша юрист мефуроша юрист ҳастай бухгалтер мефуроша бухгалтер ҳастай барои бизнес вай дизайнер дар кора дизайнер ҳастай вай да
программист дар кора, программист ҳастай. Одамое ки пеш аю 5-6-10 сол пеш и корро кардаги рафтагиян, чиқропастию, павороту ҳама ҷоша медонанд. Охали одамам ҳастай, маслиҳатш метия. Дар сфераи овоши и фрукти ҳастай, дар сфераи авто ҳастай. Чӣ сфераеро бугӯй агар дар уҷо одамо ҳастанд. Клуб мешавад ки уҷо ҳар як бизнесмен уҷо ранги хонаи дуюми худаш эҳсос мекунад. Марҳамат дӯстои азиз, дар телеграм бидурӯед, маълумоти зиёдтар дар уҷо ҳастаи дар ин мавзӯъ. Аллоҳ нигаҳбон бошад, зиндаву саломат бошед. Тасмим гирифтем ки айҷапас видеоам бисёртар кардан гирифт, чунки хеле буд дар ютуб видео намемондум. Дастгириро фаромӯш накунед дӯстои азиз, ҳатман поделиса кунед, фикрҳои худтонро дар комментариҳо бинависед, лайк монед ва дар ҳаққи мо дуо карданро фаромӯш накунед. Зинда бошед бародаро. Хайр. Чашмон маҳкам шид.